салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. мусовӣ дар дерби Мадрид ба фоидаи дастаи каталонӣ шуд. акнун тафовути имтиёзҳои Барселона аз Реал Мадрид камеам бошад коҳиш ёфтанд, вале бо талаффути калони кадри дастаи хавӣ то куҷо комёб мешуда бошад. имрӯз оиди ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселона суҳбат хоҳем кард, вале пеш аз он обуна шуда лайкзери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд, ки дар аввалин пардохт бо кӯмаккоди TG Barsa ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. дар бозии охирини худ нилнуриҳо бо Алавес даст ба гиребон шуда тавонистанд, ки билохира аз сафар бо 3 имтиёз ба хона баргарданд. ғалаба бо ҳисоби 1-3, вале боз бо боварии комил набуд. Барса голи нофаҳмоеро сар дод ва бо як нафар камтар бозиро хотима доданд. Виторо ки баъди 2 корти зард аз майдон берун карда шуд. ҳамлагари бразилиягӣ ба майдон баромада баъди 4 дақиқа бори дуюм ба голзанӣ даст дод ва ӯро аллакай ҷокери нави даста меноманд. ӯ аз захира баромада ба даста кӯмак карда истодааст. голҳо ҷои баҳс надоштанд, вале ҳамин корти сурх ва корти зарди якумашам саволҳои зиёдеро ба бор оварданд. аслан ба чунин фолҳо кам ҳолатҳо мешавад, ки корти зард нишон диҳанд ва агар бозингар аллакай корти зард дошта бошад, хориҷкунӣ бозиро мекушад. доварон бояд аз чунин ҳолатҳо дурӣ ҷӯянд ва дар ҳолатҳои ҷиддӣ корти сурх нишон диҳанд. ин гуфтаҳо ба доварони испанӣ таъсир намекунанд. мавсими гузашта шумораи корти сурх дар Ла Лига 4 маротиба зиёд шуда буд ва дар Лигаи Чемпионҳо бошад бо иштироки доварони испанӣ 3 маротиба чунин ҳолатҳо зиёд шудааст. ба назар корти сурх куштани бозӣ неҳои як ороиши протокол барои доварон шуда истодааст. дар ин бора ҳатман фикратонро дар комментария нависед. ҳарчанд дастаи Барселона мехоҳад барои корти сурхи Витор Роке ба қабли апелляция нависад, аммо агар вазъро чихеле ки аст баҳо диҳем, боз як ҳамлагари дигар барои хави дастнорас шуд. шасти бозии ҷокери дастаро куштанд ба қабле. ҷароҳатҳои дигари дастаро, ки яке аз мушкилоти ҷиддии Барселона аст, ба назар гирем, дарк хоҳем кард, ки чӣ хел аз фикри ҷалби бозингарони нав, бахусус ҳамлагару нимҳимоятгарон, хоби деку ин шабҳо намебарад. баъд аз оне ки Реал Бетис Пабло Форнецро харидорӣ кард, бахт каме ба рӯи каталониҳо хандид. медонед чаро? чунки Бетис ҳамзамон ба Тиаго Алкантара диққат дошт, ки Барселона ҳам дар навбати худ ӯро ҷалб кардан мехоҳад. тибқи хабарҳои охир каталониҳо Тиагоро ба даста баргардонидан мехоҳанд. ин бояд ҳикояи зебо шавад, чун Алкантара дастпарвари даста асту натавонист, ки дар ҳайати асосӣ нафари зарурӣ шавад. ҳамин хел шонси дуюм барои Алкантара барои дурахш дар Камп Nou пайдо мешавад. директори варзишии Барселона Деку, ки банди ҷустуҷӯи сармураббии ҷадид аст, қайд кард, ки рафтани хави барои нилнуриҳо ногаҳонӣ шуд. онҳо нақша доштанд, ки маҳз хави мавсими оянда дастаро роҳбарӣ мекунад. акнун маҷбур ҳастанд, ки дарҳол вазъро тағйир диҳанд. рӯзноманигори Диарио Спорт Иван Сан Антонио оиди кандидатҳои эҳтимолӣ хабар навиштааст. Барселона феълан намедонад, ки ба кадом ҷабҳа такя карда интихоб кунад. такя ба сармураббии таҷрибадор ё ин ки интихоби мутахассиси ҷавон, ки дар даста аст, ё аз системаи Барса огаҳӣ дорад. дар гурӯҳи якум кандидатҳо маълум ҳастанд. Юрген Клоп варианти хубтар аст, вале ӯро ҷалб кардан қариб ки ғайриимкон мебошад. клуб истироҳат мехоҳад ва эҳтимолан ба зудӣ аз паси кор намешавад. баъди Ливерпул дарҳол ба дигар даста рафтан монанди хиёнат ба мухлисони мерсисайдӣ мешавад, ки клуб дақиқ хостори он нест. дар байни коршиносони ҷавон бошад исми Рафа Маркес ва Тиаго Мота мебошанд. Сан Антонио ҳамзамон қайд мекунад, ки каталониҳо вақтҳои охир оиди Сержио Консенсао суҳбат мекунанд. эҳтимоли ҷалби ӯ бештар аз дигарон арзёбӣ мешавад. худатон фикр кунед, агенти сармураббӣ Жорже Мендеш мебошад, ки бо Лапорта муносибати хуб дорад. илова бар ин, Консенсао бо Деку ошност ва маҳз директори варзишӣ сармураббиро интихоб мекунад. шартномаи Консенсао бо Порту моҳи июн ба анҷом мерасад ва ӯ тамдид карданӣ нест. Сержио ба Барса ройгон метавонад ояд, ки ба Барселона ин аз ҳама чизи асосӣ мебошад. Консенсао таҷрибаи кор бо ҷавононро дорад ва илова бар ин, солҳои охир буҷае барои харид дар Порту надошт, ки лимити Барса барояш чизи мушкил наменамояд. хулоса аз бисёр ҷиҳат ӯ ба ин мақом рост меояд, ба ҷуз стили бозӣ. оё шумо ин мутахассисро ба ҷои хави дидан мехоҳед? ман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.